با همه برادرها با همه دوستا با همه همسینفا که تماشا میکنیم سلام علیکم. امروز پنجشنبه 19 март. اگر نصیب باشد اکشیگا بوزکشک абута гаҳоште бускашак гӯштин меште пага гӯштини созай мегам. насиб бошад пага мерем запс мекунем. имрӯз як ҳаштфинал буд хеле буд гӯяли кати камизм бозӣ кардаги запс кардаги мартаиншан мепартим. насиб бошад шав о пахтакор кати будиён бозӣ дошт. будем дошт байрам насибошами партия запс кардем. баъд ирӯз гӯштини парсеза успед накардем ки исроил охира гирифтага ва запс кардаги бидан ҳастай мепартем. насибошад Душанбе Сити банкомат. Welcome. Please enter your secret number. Please wait while your transaction is processing. Thank you. Душанбе Сити снят навещательный код. ягонҷо гӯштин боша насиб бошад пага ачида мешида онҷо мерем запс мекунем. насиб бошад мепартем. سه نفر چهار نفر افیر داریم. برادرها یکی لایک کنید. همین ویدیو دارد 4 لایک شود. زنده باشید. 2 تا لایک شید. زنده باشید. رحمت بگی لایک که یوسف جون زنده باشه که زنده باشید. Россия берет корочдага ҷа пеш торговый центр на такое ки часмонаган хая болоша пушонаган буги лайк. о салом алейкум дудаҷон. сози тенҷи саломатӣ хуба коро хуб ҳама тенҷа. раҳмат дӯсти азиз раҳмат. мегам торика 7 нафар ҳаминҷои бардоро ятай лайк биноид ҳамин видео мония 4 5 6 хайна 7 шава. зинда бошед. раҳмат. насиб боша пага ачида бузкаша бог бузкаша гуфтесин гӯштин мешавад. запс мекунем. ана ирӯзанги гӯштина қаша запс кардагим ҷамшед гулмуродов салом соз дуда. салом алейкум. соз яка тенҷи кадом ҷамшед боша офтобак яка агар хато накунам ту бузкаша кати обора гӯштина бехабар. ростига баъд 2 рӯз ё 3 рӯз ами
чида уялида набудем футболоро ҳам запс накардем. Ман 2-3 футбол гузаштагиат ана ки явзи уялидем насиб боша запс мекунем ису гӯштиноро. Зинда бош яка диди шинохтам коро хуба чи хеле дига саломатиё ман иштияга яка ин пеш бузургшуда не тараф агар хекне турика уяли тижи гап неса гӯштиноро ҳам запс мекунем ҷа пеш торговый центр Марк Боймирзоев. Салом алейкум ва салом. Шукрона Алло хубем. Шумо сози саломати хуба ҳама созам уяли да ҷоша. О, канем ҷош да ирӯз футбол буд. Уяли 4-0 ка гапиш намебура ко хам хели буриди коммунизм. Коммунизм амаш чизои кӯйбеш буд. Полни бозингаруш ҳай кӯйбеш буд амаш овардаги будан. Якам тодам 4-0 шуд. Бозиё запс кардагим ака хой дави насиб боша ме партоим. Соз гузаштага бозиё нарамал гузашти. Инака уялера просто асфальтша кандаган, асфальти кӯҳнаша, латокош ҳам чизе будам дара ҳамаша кандаган, латокои нав, болош маҳкам, хай дарав пур мешавад. Болош маҳкам. Ана чётка када асфальт мекунад насиб бошад. Тарафи завод ози бехоям санг рехисиям барои нашинам гуфта асфальт, накафа гуфтам хичту. Ачида мешавад ҷое ки бузкашак мешид ка ана онҷода гӯштин мешавад пага насиб бошад. Ачида раҳо ягон гран соз шуд вали атто гаштан мешид яки мешид. Дуруни уяли ҳозирам ҳаму хелае. Просто ду тараф латок часпондагай на болош маҳкам. Ду тараф латока неки ози асфальт шидаги несай насиб бошад. Ай уяли берун знаки уяли то чорбоға кина видеоро тамошо кун ҳамуҷо шидаги асфальт ду тараф асфальт қой давиш рехтаган зур шидага. Боз якина болои латока пӯшондаган пиёдагарда хай сол шидагада мисол лои пой намеша болоям латок мегардид ништияк айдавах якна. ҷо дида бошинам хеле короворам зашта. Оли хад уяли тиҷи якни моҳ пеш дида буди ҳози Россияда ё киҷода шаш нафар да эфир 6 та лайк. Ин раҳмати худо ба ҳама. Оҳози Питер дем. Футболи уяли чӣ шид? Ҳусн шоу. Футболи уялиро запс кардем, ами насиб бошад интернет мо баъди соати 12 шабад мепартоем насиб бошад баъди соати 12. Запс кардагем ҳайарду панҷа баъди соати 12 насиб бошад мепартоем. Ак мумкин то соатҳои дура ё ягои шава мумкин бигзара яги шави Тоҷикистон. Агар бигзара насиб бошад сар метиҳем видеоро нишон метиҳем то мемонем тамошо кунем. Ростига
парсез буромадагиай уяли буромадагиай коммунизм буромад ирӯз ғалти коммунизм ба фикрам бо ҳалқаҷар ғалт бозӣ кард накард номаълум будиём пахтакор ғалти дирӯз бой доди рӯз бозӣ буд гаравти қизирқала бо ачиам буромадагӣ боша бозӣ бо рӯзи 21 мешавад якум бозӣ киҷо кати киҷо дошт дуюм бозӣ гаравти завод рости гап намедонам ду-се рӯз набудем бозиёро чӣ кардагӣ нестем кадом командаро бозӣ дошта кӯдиш буд коммунизм ҳамаша меҳмон буданд короче қариб ҳамаша ассалому алайкум чиқар шумо бачаҳо вали зинда бошед обидинов идибек алайкум салом шукри аллоҳ мо хубем шумо сози тинҷи хубе ҳама тинҷ саломат бошед акашван зинда бошед ман пеш даргоҳи сентри рӯзи бегаштега баъди футбол тамом карда кор буд тарафи бозор омадем гуфтем эфир кунем ки медонад бо пагаю пагаҳои дигар киҷода гӯштина ё ягон наврӯзия рафта съёмка карда чӣ кунем партем дар ютуб бисёриҳо нависта буданд ки мақсад фалон ҷода наврӯзӣ мактабай рафта запис кунем партоед модар бародаро бахшиш мепурсам ҳаматоне ки дуюмуш чӣ намешохед сол уҷода ҳама апаву хоҳаро дар уҷода мақсад мактаб ода чӣ хеле навеёро запис карда партоед наметавонам ютубда партоед наметавонем рости гап командаи завода намедонам чига бо маълум мешавад курси мекунам каси курси маълум мешавад $12 нафар дар эфир неки лайкҳомон 7 дона ҳаматон илтимос хоҳиш натай лайк монед 12-13 лайк алимурод раҷабов зинда бошед алимурод 14 нафар лайкҳо 9 та шуд зинда бошед саломат бошед бардорам навози мактаб напарта бисёртар гӯштин парта зинда бошед гап нест насиб запис кунем партем якам хеле нависта буданд бисёр имо ватсап ҳам чизода нависта буданд ки комментария дам аст навози мактаб меша фалон ҷода мақсад запис кунем партоем мода хеле запис карда партоем кам гӯштин бошад метавонем гӯштин бузкашак футбол ҳам хеле чизо набошад апа хоҳаро набошанд дар ютуб дар мисол ҳама тамошо мекунад неудобно чӣ кардам мерам зиёдин кати ҳозир биё хаҷ биё мебарам шоз мебарам кадом команда буромадаган ай группҳо чида кутуна рафти сёкана акаҷон ба худо запис кардагим ҳозир прямой эфир дорем лайс нишона метиҳадам запис кардагим ака ба фикрам завод ғалтидагия оз якаи валиро пурсидем завод ғалтидагия ӯзугали дастидан меша ҳаморо парто рӯзи 19 мумкин шава ҳамин рӯз футбол дабудем ҳичи нагуфтану ака пагаҳ ачида мешава гӯштин мешава намедонам соат чанд сар мекунад пагаҳ гӯштине гӯштинеда уҷода ки наврӯзи оялера ҳичи нагуфтам ростига мақсад тайёрам шудагӣ намақсад ягон плакат макади сусо
гап нест ака Аброр зинда боши. Аброр Аброр барои чӣ баҳо қаҷон камера накардӣ? Рости гап бародарҷон 2 рӯз мумкин футболоро забз кардаги нестем. як ҷодаи авек будам пишти кор буда рости гап натунистем омада. Ҳамин рӯз то обед омадем ки успед кардем ҷода гӯштини парсеза гӯштини иштагия охирша яка забз кардаги буд. Ҳамора телефоншо партем густи бошад партем боям. панотон ба худо видеоҳоро дастгирӣ кунем, видеоро лайк пайкам чизо мо набиде мо мебарем насиб бошад бо видеоҳои оянда бо чақчақ дар эфирҳои оянда дар рӯзона гап нест ака насиб бошад эфир мекунем пагah баъди гӯштинагар омадем телефоно заряд дошта бошам хе забз карда меем ака паворот майли акаи ҷамшед панот ба худо видеоҳоро лайк мунака бо чақчақ мекунем ака.